салом алейкум, духтарони азиз. шоми ҳамагитон ба хайр бошад. аллакай шом шуд. хуш омадед ба эфири имрӯзаи мо. айни ҳол як нафар ҳастанд дар эфир. духтаро падилитса кунед эфир кати дигар духтарои дигар командаҳоям дароянд. так, ассалому алейкум апаи рудоба насимҷон наимов. ва алейкум салом. айни ҳол 21 нафар дар эфири мо. онҳое ки ба эфир пайваст шуданд, хуш омадед духтарони азиз. ба ҳаматон як рӯзи пурбарор хоҳонам, шоми пур аз меҳру муҳаббат хоҳонам. ба ҳаматон дар хонадони ҳаматон фақат файзу баракат бошад. духтаро, ҳамин рӯз мехостам дар бораи ҳамин четырёхэтапный уход для лица бо шумо суҳбат кунам. хотиратон бошад, ин якумин закази ман буд дар ширкати Атоми. духтаро намуда истодаста. якумин закази ман буд духтаро. наин ман активно истифода бурда истодам, хеле ки мегӯянд. наин духтарои азиз, ман специально номератсия кардам барои осон шуданаш барои ман. ин демакияж барои тоза кардани макияж. анаи дуюмаш бошад пенка. пенка кати мешоед. дуюм шагаш, дуюм этапаш. сеюм этап пилинг духтаро. пилинг кати тоза мекунед. ва чорум маска пленка. рӯйтон ба мемолед, рӯй ба мемолед. пас аз 10 дақиқа ҳамин хел маска хушк мешавад, монанди пленка мекашед, мегиред духтарои азиз. ва онҳое ки ба командаи мо то ҳол номнавис нашуданд, марҳамат духтарони азиз, ба командаи мо, ҳамроҳи мо барои ҳамкорӣ дар ширкати Атоми. ва духтаро, акнун чӣ гуфтаниям оиди ҳамин маска беҳад ба ман писанд омад духтаро. беҳад качестваш дар сатҳи олӣ, монанди медонед дар вақте ки дар парикмахерскӣ истифода мебаред, дар парикмахерскӣ шумо ва ҳамин хел чизо кати ҳамин хел чизои истифода бурда рӯйтонро тоза мекунанд, пилинг мекунанд, маска мекунанд, монанди ҳамин дар салонҳо чӣ хел истифода мебаред, ана ҳамин хел. акнун духтаро, оиди витаминҳои Атоми гуфтаниям шумо ва баъдан ба саволотон ҷавоб медиҳам. ҳозир ман дароманам аз ин телефон, аз дуюм телефонам даром, саволотонро ҷавоб медиҳам. так, духтаро, падилитса кунед ва лайк монед, то ки бисёртар одамои бисёр лайк кунанд. лайк монанд барои канали мо пешравӣ мешавад. так, ҳозир духтаро 1 дақиқа. духтаро, даромадам аз дуюм телефонам. духтаро, акнун оиди кор дар ширкати Атоми чӣ гуфтаниям? кор дар ширкати Атоми духтаро беҳад осон аст. дар ширкати Атоми духтаро кор беҳад осон аст. ҳамагӣ 2 линия мекушоед, линияи тарафи рост ва линияи тарафи чап. харидҳои ҳар моҳа дар кор нест духтарои азиз. отриф кардан, масалан 78 линия кушода, мисол
харидҳои маҷбурӣ ягон чиз нест. Ба ҳамин хотир ман худам низ ҳамин ширката интихоб кардам ва барои шумо тавсия медиҳам, духтаро. Так, смешные видео. Папа пеш хаста набошед. Аз Калуга салом ба ҳама. Ва алейкум салом. Тоҷикистон салом. Так. дар ширкати атомӣ, духтаро, ғайри косметика, уходовая косметика боз барои гигиенаи даҳон бисёр пастаҳои беҳтарин дорад. Зубной пасташ дар таркибаш прополис дорад, духтаро. ниҳоя воспаления ҳошия снимат мекунад. Дорад. Вақте ки шумо зубной паста харидорӣ мекунед, духтаро, ҳатман ҳамин тюбика болоша бинед, ҳамин хел полоскаи сабзак бошад ё кабуд бошад, аз ана ҳамон харидорӣ кунед. А вақте ки полоскаи сиёҳ дорад дар тюбики зубной паста, ин хел зубной пастае сразу, духтаро, аз ин хел чиз избавляться кунед, гуфти рӯсо, ки барои он ки тамоман дандонотонро вайрон мекунад, пломбаҳое ки дар дандон доред ҳамаша вайрон мекунад. акнун ҳозир дар бораи саволо ва ҷавоб медиҳам. Шабнам аз Скопин. Салом алейкум. Чӣ хел шумо? Ва алейкум салом. Муҳаммад Али. Ассалому алейкум аз Калуга ба ҳама. Ва алейкум салом. Так, Дилшод Шарипов. Апай Рудоба ягон туш рекомендовать кунед? Ай атомӣ тушҳояш беҳад нағз, духтаро, лекин ростига ман худам ягон туш харидорӣ кардагӣ нестам. Отзивош ҳаст, лекин нависед ватсапи манба, ман шуморо тавсия метиҳам. Мехонам аввал отзивҳоя, баъд мегӯям ки кадомише шумо харидорӣ кунед. Таманно Каримова. Салом аз Самара. Ва алейкум салом, Таманно. Ҷаҳон Мирзоёрова. Салом алейкум. Ва алейкум салом. Так, Красноярск. Салом апаҷон Созен. Ва алейкум салом. Раҳмат. духтаро, оиди кор савол дошта бошед? Марҳамат. Фотима Дултаева. Салом хоҳари хушрӯи ман. Ва алейкум салом. Так, Нигора Ҳамроева. Ма як кор кардан номеротонро намедонам. 8905 840 97 96. духтаро, номерои мана монед ҳаминҷава гузоред, нависед ҳозир. ватсапи ман ба нависед, духтаро. Ман ҳатман баъди эфир закрепит мекунам номерома. кор дар ширкати атомӣ, духтаро, беҳад осон. ман мегӯям, ку ҳар эфирам мегӯям, ки кор осон аст. Кор кардан бо командаи беҳтарин дорам ман. марҳамат биёед, беҳад осон. Барои ҳамин ҳам одамо аз дигар ширкатҳо таваҷҷӯҳ ба ширкати атомӣ карда истоданд. Барои чӣ? имкониятҳои васеъ дорад, шартҳои осоне дорад, ки иҷро карданаш беҳад осон аст. Якумаш ин ман гуфтам, ку дута линия мекушоед, духтаро, тарафи росту тарафи чап. Ҳамин дута линия кати кор мекунед, як умр ҳамин линия кати кор мекунед. Баъд аз ҳама плюси калонаш, духтаро, балҳои шахситон намесӯзад. Барои чӣ ман ҳар эфирам ҳамин гапа мегӯям? Барои он ки нав ба нав, рӯз ба рӯз одамои нав ба канали мо омада истоданд, обуна шуда истоданд. Ба ҳамин хотир ба онҳо ҳам ҳамин маълумота расонданиам. Так, бандаи Алло, ҳатман нависен. Духтаро, якҷоя кор мекунем. Қати апаи Рудоба. Бале, духтарои азиз. София Давлатова. рӯи хемохем харидорӣ кунам, чӣ хел гирам? Ба ватсапи ман нависед, хоҳарҷон София Давлатова. Ба ватсапи ман нависед. Охири ҳамин эфир ба мемонам. Рақамҳои ватсапама нависед. Вай мекунем. Заказ мекунем барои шумо. Так, апаҷо, ман регистратсия кунам, натонам кор кардан, баъд чӣ хеле мешавад? Натонед кор кардан, ҳеҷ ягон чӣ намешавад. Ягон кас шуморо барои ин ҷанг намекунад ё латтукӯб намекунад. Натонистед, наметавонед, кор намекунед, тамом. Тавонистед, ёрдам мекунем, роҳи корро нишон кор мекунед ҳамроҳи мо. Машҳура Раҳимова. Ассалому алейкум. Ва алейкум салом. Так, Золушкача. Раҳмат, София Боно. Золушкача, хуш омадед ба эфири мо.
апай рудоба ба пеш, атомӣ ба пеш, Шаҳноза Ҷаббарова. Раҳмат, раҳмат. Многодетная мама таджичка, хайрият успед карам. Ана Михаил духтаро, баъдан витаминҳои гуногун дорад барои фарзандотон. Ҳозир хайр ана тобистон ба даже педиатроям рекомендатсия наметиҳад витамин додан ба духтаро. Тирамоҳу саршавии баҳор ба кӯдакотон ба витамин метиҳед. Ана ҳамон вақт витамин ҳам фоида мебиёрад, ҳам таъсир мекунад, ҳам бояд амин уже ҳамон вақт ба шумо кӯдакотон ба витаминоша харидорӣ кунед тиед. Витаминҳош беҳад сифати хуб дорад. Барои иммунитет, барои майнаи сар, мисол омега барои майнаи сар, барои иммунитет бошад якчанд намуд амин ваёш ҳаст. Лактобактерияош ҳаст барои рӯдаҳои кӯдак нағз кор кардан. Ана Михаил духтаро. Маҳфуза Раҳимова. Ассалому алайкум. Назми шумо духтарои меҳрубон ва апай рудоба. Ва алайкум салом. хоҳари гиромӣ. ана Михаил духтаро, онҳое ки то ҳол номнавис шудагӣ нестанд, марҳамат духтаро, ба ширкати беҳтарин. Ман аз рӯзе ки ҳамин ширкат ба номнавис шудам духтаро, бовар кунед, ҳамиқа хурсандам ки як худама сабуки озод ҳис кардам. Ман ҳамин рӯз даже духтарон ба обучения гузаштагӣ будам, гуфтам ки бовар кунед дутта санг аз китфам ғалтид. беҳад душвор буд вақтҳои охир дар он ширкате ки ман кор мекардам, беҳад душвор буд, беҳад условияҳои душвор, қатъи ҳамин одамое ки фишор мебиёранд беҳад душвор кор карданд духтаро. Одамое ки гапи гуфтагида а гуфта гап занӣ, уже б д гуфта аз худашон гап месозанд, беҳад душвор ин хел одамо кати кор карданд. Ба ҳамин хотир спокойно биёед дар ҳамин ширкати атомӣ без ягон каса мисол гуфти ҳамин гапо ки фиреб додан не, дигар не, спокойно кор мекунед, соҳиби маоши хуб мегардед. апай рудоба, номератон нависед, мехоҳам регистратсия кардан. Номерома дар охири эфир, хоҳари азиз, дар коммент мемонам. Так, Дилбар Ғаниева, касби асосии шумо чӣ? Касби асосии ман модар будан, модар ҳастам, модар шудан. Касби асосии ман ҳамин, хоҳари азиз. Ман худам коллеҷи тиббия хатм кардагӣ, баъдан незаконченное высшее образование, психология, педагогика. ана ҳамин, хоҳари азиз. апай рудоба, ман шумо дар ватсап нависондум, ман дугонабоз нест, надорам шиносое ки одам дабавит кунам, чӣ хел равам. Хулоса шумо гуфтаниед ки одам надоред, хай нависед ватсаби ман ба. Айни ҳол одам проблема нест. Айни ҳол одам проблема нест. Худо ва шукр, ҳар рӯз одам ҳаст. Машура Раҳимова, апаҷон, ман мехоҳам аз компанияи кор мекардагим буроям, аммо меҳнат карда гурӯҳ ташкил кардам. Гурӯҳатон кати марҳамат, таваҷҷӯҳ кунед ба ширкати атомӣ. Дина як лидер аз дигар ширкат 7 одамаша гирифта омад. 7 одам кати регистратсия кардем. Худо ва шукр. Беҳад хурсандам духтаро. айни ҳол марҳамат, шумоям одамотон кати меҳнат кардагӣ бошед, инҷо меҳнат мекунед, ними меҳнате ки ҳамунҷо кардед, ними пули реклама ё ними хариди ҳармоҳатона инҷова кунед, мебинед ки уже шумо шаронский роза шудед, уже звание болое гирифтед. Так, Шукрия влог нависондум, апаҷон. Так, ман Фаберлик ба старший вице-директор Машура Раҳимова. Машураҷон, хоҳари азиз, нависед, гап мезанем. нависед, маслиҳат мекунем. ҳатман роҳи кора ман худамам вақташ ба бисёр фикр кардагӣ будам духтаро, равам наравам, ҳамин мегум ку ҳамин фариза личкаи ман ба дар омадан ки як секунд ба ман уже решение худама қабул кардам. Ман гуфтам не, ин хел кати намешавад, ман бояд равам. Барои ҳамин гуфти русо ки всю жизнь горбатиться, работать на какую-то тётю или дядю, лучше барои худатон кор кунед, дахоти як умра. Гулҷаҳон Мирзоёрова, апардоба супер. Раҳмат, хоҳари гиромӣ. Аммо наметавонам одаморо регистратсия наметонам. Хайр,
таманно шумо фикр мекунед ки яку якбора одам регистратсия ёд мегирад. Манам сразу ёд гирифтагим. Не аввал ба келинам ҳамаша мекард, баъд ёд гирифтам оҳиста оҳиста ҳама ҷова ҳамин хел. Аш дӯстӣ аз Новосибирск. Раҳмат, раҳмат. Хуш омадед ба эфири мо. Зимлеки ман ба фикрам Аш дӯстӣ. Дӯстӣ ин посёлкае ки ман зиндагӣ мекардам пештар. Регина 91, вы супер, удобно. Спасибо большое, Регина. Добро пожаловать в наш эфир. Так, Расул Хаитов, валейкум, трактор. Так. Так, Золушкача апай рудоба ҷавоб диҳед. Чӣ ва ҷавоб надодам, хоҳари азиз? Як бори дигар саволатона канитед. Так, салом алейкум. Ҳамида, салом. Салом Ашхура. Машҳура. Так, духтаро тез номнавис шавен, Атомиба. Ман дидам ки апай рудоба Атомиба сразу навистам. Наконец-то успела. Мы тоже из Дусти. Мы вас очень обожаем, Нигина Баувадинова. Спасибо, мои дорогие, спасибо. Добро пожаловать в наш эфир. Так. Таману Каримова, духтарам 14 сола, метавонад дар тагам. Не, духтаро, ширкати Атомива аз 20 солагӣ регистратсия. Аз 20 солагӣ регистратсия, барои ҳамин 20-21 солаҳои регистратсия мекунанд. Аз 14, 15, 18 не, духтарои азиз. Ба ҳамин хотир ҳамин хел вай дорад, шартҳо дорад. Так. Баъдан оиди регистратсия, духтаро, шумо метавонед паспорти пластикии тоҷикӣ кати регистратсия кунед ва вид на жительство кати, вид на жительствои Россия кати ва паспорти руси кати, духтаро. Загран кати намешавад регистратсия. Лес, кто пришел? Фарзандои берун бибуровардам. Ман гуфтам бозӣ кунед, то ман як эфир кунам. Берун чӣ хеле шабодаи як чанг аралаш, барои ҳамин берун набуромадам. Рудоба чӣ хел қабул кардед. Шавҳари манам баъди 25 соли зиндагӣ зани дуюм гирифта, аммо ҷудо шуда рафт. Духтаро, ин проблема, ин уже баъди оиладор шудану баъди фарзанддор шуданаш занак уже ин чизова уже медонед чӣ хел бояд относиться кунад. Спокойно бояд ин чиза шумо қабул кунед. Уже занак фарзанддор шуд, давоми зиндагии мо ин фарзанди мо, духтаро. Барои ин шавҳар партофта рафт, гуфта проблема кардан дар кор не, ҳеҷ вақт. Шавҳар партофта рафт, ина дига зан гирифт, гуфта рафта зиндагӣ як каса вайрон кардан дар кор не, зиндагӣ дигар фарзандои дигар каса оби чашмаша резон кардан дар кор не. Спокойно аз паи зиндагии худат, аз паи тарбияи фарзандот, на ин ки рафта як ҳаёти як каса вайрон кунӣ. Спокойно относиться кардан дар кор. Апай рудоба бо савол ма рафт боло. Охир духтаро савол дод. Духтаро савол додан, ман ҷавоб додам. Золушкача, ҳамин шумо личкаи ман ба нависед саволотона. Ман баъд эфир ба буромада ҳамаи саволотон ба дар назди мардум ҷавоб диҳам. Так. Салом алейкум. Нигина Баҳовад. Вы просто супер, Нигина. Рахмат, Нигина ҷон, барои комплиментҳо. Спасибо за ваши комплименты. Спасибо большое. Ҳамида, рост мегӯед апаҷон, яке мушкил, албатта мушкил. Лекин шукронаи фарзандотон кунед, хоҳари азиз. Шукр кунед ки фарзанд доред. Ман ҳеҷ вақт ин масъалава ягон переживать надорам, духтаро. Бовар кунед. Ҳамин темаи тилло духтаро нашавад, бандаи Аллоҳ. Ин тилло чӣ бошад, духтаро? Ин тилло бошад, духтаро? Тилло чӣ маъно дорад? Аш дӯстӣ рудоба вперед. Регина 91. Раҳмат, Регинушка. Так, Расул Хаитов, ҳамин апам гап мезанад, асабои ман ором мешавад. Аз ин гапзании ман ҳамин асабои шумо ором мешавад, асабои баъзеҳо вайрон мешавад. Баъзеҳо аз гапзании ман хонавайрон мешаванд, на ин ки асабошон. Ой, Зуҳро Муминова, апай рудоба ба пеш. Раҳмат.
золушкача тилло будааст. Тилло будааст дар ин эфир. Шуд фаҳмо. Тилло будааст. Тилло нависам. Ман гуфтам тилло ин хел калима нест словари тоҷикива. Гуфта ҳайрон мондам рости гап. Так, меҳрона механдид. духтарчаи ман 19 сола регистратсия шудагӣ. атомива регистратсия шудагӣ беҳтарин намедонам, лекин сеюм успед накардам. Золушка ту бура ёнбош кун. Апаи рудоба бар ин гап мезананд. Так, апаҷон ман ипе дорам, ҳам пасобе мегирам. Баъд мешавад регистратсия кардан? Духтаро Шукрия влог навиштанд. Духтаро ҳозир ҳамин савол ба ман ҷавоб метиҳад. Бисёр кас ҳамин савола метиҳад. то он рӯзе ки шумо маошатон дар лични кабинетатон зиёда аз 500 000 мешавад, шумо ва ягон зарар надорад. ипе намекушоед шумо. ҳамонандаям шумо вақте ки 500 000 шуд лични кабинетатон, ба допустим шумо самозанятост мекушоед. Манам пештар фикр мекардам ки ипе кушоӣ, баъд ипе кати атомива кор кардан дар кор, манам пасобе мегирам, ипе кати намешавад. гуфта рости гап ман барои ҳамин дер кардам ҳамин атомива. ипе маълумоти нодуруст доштам, барои ҳамин ипе дар кор нест. духтаро ипе он вақте мекушоед ки шумо уже зарплататон ҳар моҳа доходатон уже 300 400 500 000 шуд, уже 500 000 доход шавад, ваям пособиям дар кор нест. Так, Нигина, шумо просто, что в душе начинается спокойствие, тон, голос приятно. Спасибо, Нигиночка. Ну вот вы знаете, не всем мой голос нравится. Люди думают, что за счет своего голоса я людям жизнь личную разрушаю. Поэтому спасибо, конечно, за комплимент. Апаи таманно худмон мечтад мекунем ойли кадар атоми сини трактор навиштанд. Чува духтаро, не мешавад. кор кунед мешавад, духтарои азиз. робия апаи рудоба Парвина бо темаи Парвина бо шавҳараш, духтаро бо шавҳари меҳрубонаш, бо фарзандои дӯстроякаш, худо ва шукр. Так, духтаро марҳамат, саволотона оиди кор. айни ҳол 179 нафар духтаро лайка пахш кунед. лайк монед. Аз ҳисоби лайк мондани шумо духтаро ютуб канали моя бисёртар пешниҳод мекунад. дер мондамо дар эфир. Не дер намондед, эфир нав 20 минут, уже 20 минут пеш сар шуд. ҳоло ҳаст. апаи рудоба чистка лице атомира некин таъриф кардан. лоиқи таъриф охир духтаро. атомии худатон косметикаи кореягӣ, ин косметикаи номер 1 дар ҷаҳон. лоиқи таъриф, барои ҳамин таъриф кардам. ягон ҷои дурӯғаш нест. Так, апаҷон наверадор шудед? Не, хоҳари азиз, не. тирамоҳ ба мешавам наверадор. мерве. так, саги рухшона газидми. чӣ бошад ин? кадом маъно кати? духтарои азиз, оиди ҳамин чистка для лица ман ягон таъриф накардам. духтаро ҳамин рости гап таърифа нағз намебинам, дурӯға нағз намебинам. ман тарафдори ҳақиқат. пусть будет горькая правда, чем сладкая ложь. ҳамин лучше рости гапа ман мегӯям. дар ҳақиқат беҳтарин. баъди ҳамин истифодаи ҳамин очистка духтаро ҳамин хел рӯи одам ҳамин хел нағз мешавад ки ровный ваёе тоза мекунад, пориҳое тоза мекунад. пори ин қабатҳои пӯст уже синду сол равад, пӯсти одам ожанг пайдо мекунад, қабатҳояш ба чирк ҷамъ мешавад. так, духтаро фақат ами разбор накунед эфири мова. зуҳро муъминова, апаи рудоба чиста модари ман. модари шумо чӣ хел бошанд? намедонам. мумкин модаратон кути монанд бошанд. так, Гулҷаҳон Мирзоёрова, якум бор харид 1500 рубл бисёр не. бале, якумин харидатон шумо метавонед
1,500 баям мешавад. Гулҷаҳон рост гуфтед, лекин ҳозир помадаи новинка буромадагӣ ку 1300 рубл. Ҳамин кати уже кабинетатон фаъол мешавад. Ина бинед ки як дона помада кати духтаро кабинета фаъол мекунед. Марҳамат ба ширкати мо. Так, ман паспорти тоҷикӣ надорам. Паспорти русӣ кати биёед, вай кати биёед, вид на жительство дошта бошед биёед. зиндагӣ бисёр пастию баландӣ дорад. мои ҳама нона калон газену гапа немеган. инсоф тият дар ҳама. Духтаро инсоф тият, ҳамава инсоф тият духтарои азиз. салом келин беличени ҳомиладор шуд? Фариза пурсиданд. Албатта беличение. саломатиш нағз, худоро шукр. лекин ҳамин келинам вақтҳои охир мисол хӯроки бисёр намехӯрад. духтаро гӯшт тамоман намехӯрад, моҳӣ намехӯрад тамоман. пештар ҳамин сушию моҳиҳои капчоне дӯст медошт, ҳозир тамоман намехӯрад. рустам занг задагӣ буд. рустамам мегӯяд ки хеле это норма, да, мегӯяд она вообще мало кушает, это норма. ман гуфтам это не норма. хайр чӣ илоҷ? гуфтам намехӯрад. вай келинам мегӯяд ки духтаро соҷида як гап хотирам боомад. соҷида он рӯз мегӯяд ки агар хӯрока мегӯяд шумо ба ҷо мекардед, мумкин барои ман интерес намешуд, кофта мехӯрдам. баъзе ҳамин видеоҳои тамошо мекунем, хуштомани золиму ҳамин хелоя. баъд соҷида шӯхӣ кара ҳамин хел мегӯяд. ман гуфтам значит манам ҳамин хел мекунам. баъд ту худат кофта, гуфтам интерес намешавад, ширинтар мешавад ин хел хӯрок барои ту. ҳамин хел маҷбур мекунам. ҳамин банан мехӯрад ягон вақт, ин хел чизои вай мехӯрад, чӣ мегӯяд, сабук. так, Гулҷаҳон Мирзоёрова, доставка ҳаст ҳама ҷо ба духтаро. доставка бепул, духтарои азиз, доставка бепул. пункт выдачи бошад агар образовательный центр мегӯянд дар Атоми. образовательный центр ба бор заказ кунед, доставка бепул аст духтарои азиз. ҳамин рақамҳои Гулҷаҳон Мирзоёрова нависед духтаро. Шарифгул Одинаева, созен нағзен апаҷони ширин сухан. раҳмат. РВП кати мешавад регистратсия? Шабнам пурсидан. албатта Шабнамҷон мешавад. нависед хоҳари азиз, нависед, регистратсия мекунем. Регина 91, огонь. Спасибо большое, Региночка. чизе навистан Насим навиштагӣ дар бораи таксистон успед накардам. ширинӣ мехӯрандми ё турушӣ? Мерве пурсидан. турушие дӯст медорад духтаро. ҳамин вай ҳаст ку ҳозир як Тоҷикистон ба як алафи туруш ҳаст ку нависед духтаро номи ҳамун чиза. вай чукри чикурӣ ном дорад. чукурӣ бошад. хулоса ҳамун чиза дӯст медорад Соҷида. айни ҳол ҳамуна мехоҳад ки ҳамун чиз бошаду хӯрад. ман ҳам дар ҳомиладорӣ гӯшт тамоман намехӯрдам. 400 таваллуд кардам. хай гӯшт хӯрдан дар кор. ғизои ҳамин хел витаминаш зиёд будая бисёртар бояд истеъмол кунад. чукри бале, ё чукурӣ ҳамун хулоса ҳамун турушак, фаҳмидед, ҳамун чиза дӯст медорад. баъд олӯи туруш ҳаст ку анамун чизои дӯст медорад. так, номи манам Соҷида фикр мекардам, фақат номи ман Соҷида. Соҷида ин номи беҳад зебо духтаро. саҷда кунанда маънош медонида? саҷда кунанда номаш беҳад номи зебо. аввал ман доим мегӯям ки номаша дугонаҳош кӯтоҳ карда Соня мегӯяд. ман мегӯям не, Соня нагӯетон, Соҷида ин номи ҳаминқадр зебо дорад. ман фақат Соҷида мегӯям. так, чукри. Шарифгул Одинаева навиштам. бале, ҳамун чукри. апа, дар каналтон тарзи хомшӯрбо кардан дорен? Париноз навиштанд. не хоҳар, ё дошта бошам, ба хотирам нест. ман якчанд видеоҳома удалит кардам ку духтаро, 20 видеома қариб удалит кардам. мумкин доштам.
хайр надошта бошам тайёр мекунем якта видео эфир мекунем қатъи шумоён якҷоя хомшурбо тайёр мекунем проблема нест. так одами туршхӯр худаш камхӯрак мешавад. Рост гуфтед, лекин беҳад камхӯрак мешавад. так фақат чӯкурӣ мехоҳам хӯрум нест инҷада. Гулҷаҳон Бобоева навиштанд. Медонед ҳамин чиз валбирисба будааст духтаро. Чӯкурӣ валбирисба будааст. Метавонед аз валбирис заказ кунед. так 213 нафар айни ҳол дар эфири мо. Духтаро лайка пахш кунед. так кани духтаро саволо. так апаҷон моҳандалӣ апаҷон сӯзи хубӣ. альфа ассалому алайкум апаву хоҳарони ман. ва алайкум салом. 3400 таваллуд кардам навиштан. як кас розия навиштан. духтарча гуфтагиян ё писарча келинатона. духтаро сюрприз барои шумо сюрприз мекунам. мумкин дугони гуфтагӣ. биёед ҳамина ждат мекунед. сюрприз мекунам барои шумо. келинам камтарак дигар монд. ҳозир июл август сентябр 3 моҳ дигар монд. духтаро сабр кунед. сюрприз мекунам барои шумо. духтаро чӣ хеле эфирамо часпид. эфира ба охир расонем. уже 32 дақиқа шуда. хай хулоса ҳамин духтарони азиз, онҳое ки ба ширкати атомӣ номнавис шудагӣ нестанд, марҳамат духтаро номнавис шавед. якҷоя ҳамкорӣ мекунем. командаи беҳтарин дорам. духтарои меҳрубон, духтарои якдигар фаҳм. агар шумо бал кардан натавонед, кабинетатонро фаъол кардан натавонед, кӯмак мекунем, дастгирӣ мекунем то қадри имкон. эфирамо ба охир расонем. духтарои азиз, то эфирҳои оянда худо нигаҳбони мо шумо бошад. пагоҳ боз эфир мекунем. марҳамат ҳама каса ба эфири мо. хайр.